Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, аллакай паго саҳар дар Амрико турнири LFA 134 баргузор мегардад, ки дар муҳорибаи асосии турнир варзигари машҳури тоҷик Муин Ғафуров зидди варзигари бразилӣ Герберт Соуза меҷангад. Ва дар ин навор мо ба шумо маълумот медиҳем, ки кай, дар куҷо ва соати чанд шумо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда метонед. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед, ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед, ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед, ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. Мо бо ин ширкат аллакай тӯли чанд сол мешавад, ки ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем. Худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. Аллакай пагоҳ саҳар, яъне саҳари 11 июн дар Амрико турнири LFA 134 баргузор мегардад, ки дар муҳорибаи асосии турнир варзигари машҳури тоҷик Муин Ғафуров бо рекорди 17-4 дар қафас бо варзигари бразилӣ Герберт Соуза бо рекорди 15-1 вомехӯрад. Хотиррасон мекунем, ки муҳориба дар вазни 61 кг мегзарад ва имрӯз ҳар дуи ҷангоҳаро вазни даркориро карда тавонистанд ва муҳорибаи рӯбарӯ гузаронданд. Бояд қайд кард, ки ҳар дуи ҷангоҳаро хеле пуртаҷрибаанд ва ин муҳориба ваъда медиҳад, ки муҳорибаи хеле дурахшон шавад. Герберт айни замон ба ин муҳориба бо 5 ғалабаи пайдарҳам мебарояд. Аммо ин бошад баъди мағлубияти хеле баҳсангез. Чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, турнир саҳарии 11 июн баргузор мегардад ва аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаи Муин ва Герберт охирон муҳорибаи турнир мешавад. барои ҳамин дӯстон аниқ гуфта наметонем, ки маҳз муҳорибаи онҳо аз соати чанд оғоз мегардад. пахши мустақими турнирро дар UFC Fight Pass тамошо карда мешавад. аммо бояд гуфт, ки бепул нест. як моҳапули дар UFC Fight Pass 399 рубле меистад, а яксола бошад 2999 рубле. ҳозирашда дигар вариантҳо нест дӯстон. барои ҳамин шахсоне ки сахт ин муҳорибаро тамошо кардан мехоҳанд, пас шумо бо рафиқонатон якҷоя ҷамъ шуда дар 399 рубле харидорӣ карда тамошо кунед. агар 10 нафар ҷамъ шавен, пас 40 рубли аз ҳар як кас мешавад. мо боша кӯшиш мекунем, ки ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро пайдо карда пешкаши шумо кунем. дӯстон, пешакӣ огоҳӣ мекунем, ки ваъда намедиҳем, балки кӯшиш мекунем. агар ки пайдо карда тавонистем, пас ҳатман дар телеграм канали худ Паҳлавон TG мегузорем. ссилкаи телеграми мо дар описани видео. аба худи Муин боша, мо муваффақият ва танҳо ғалаба орзумандем. то боздид хонободу сарбаланд бошед. شهر ویرجینیا کازین